Ассалому алейкум дӯстони азиз, хушомадед ба канали Domti J. Айни замон дар байни 7-9 километр қарор дорем. Аз ин тараф 7 километр бозори Ховарон ва рост роҳ ба сӯи гардиши фурудгоҳ. Аз ин тараф бошад 9 километр ва манал. Хонаи фурӯши имрӯзамон дар наздикии масҷиди Ҳазрати Мавлоно ҷойгир аст. Аз раи калон то хоная 3 километр аст. ноҳияи Шоҳ Мансур, маҳаллаи Муғулон. Бисёр бад гап намезанем, рафтем. Аз ин тараф мо омадем дӯстони азиз, дар ин ҷо масҷиди Ҳазрати Мавлоно ва аз ҳамин ҷо то хоная 1,5 километр аст. Аз ин тараф мо омадем дӯстони азиз, дар ин ҷо истгоҳ аст. Бо транспорт умуман мушкил нест ва хонаи фурӯшимон дар ман ҳамин минтақа ҷойгир аст. Аз ҳамин гардиш то хонаи ҳамагӣ 200 метр дар назди масҷид. Аз ин тараф мо омадем дӯстони азиз, ман ҳамин масҷид мебошад то масҷиди ҳаммараҳо битункардагӣ ва худи ҳавлии фурӯшӣ. деҳаи маҳаллаи Муғулон, хонаи рақами 36 ворид мешавед. ҳавлии фурӯши имрӯзамон иборат аз 7 сотеғ замин ва дар умум 8 дар хона мебошад дӯстони азиз. ҳоҷатхона бо ҳамом, тақхона, анборхона. навор мона ҳатман то охир тамошо кунед. баъд аз сабти хонаҳо нархи хонаро эълон мекунем. марҳамат, шурӯъ мекунем дӯстони азиз. дар ин ҷо якум бино, дар ин бино 4 дар хона ҳаст ва тақхона. ин бошад дуюм бино. дар дуюм бино дар якум ошонаш 2 ҳуҷраи истихоматӣ, ҳоҷатхона ва ҳамом ва анборхона. дар дуюм ошона бошад боз 2 ҳуҷраи дигар, 2 ҳуҷраи калон мебошад дӯстони азиз. дар бино отопление ҳаст, катёл кардагианд дар подвал аст. ҳама ҳуҷраҳо батареяшон часпондагӣ, отопление ҳаст. ин бино ба пуррагӣ таъмири бениҳоят зебо дорад. ин бино пад абой таъмир кардагӣ, якум ошонаш, дуюм этаж бошад бе таъмир аст, коробка. ҳама дарахтҳои ҳавли мевадиҳанда дар назди масҷид ва махӯза ҷойгир аст. шурӯъ мекунем аз якум бинои истихоматӣ. дар ин ҷо дӯстони азиз як коридор аст ва якум ҳуҷраи истихоматӣ меҳмонхона мебошад. бинед чӣ қадар хона бо таъмири зебо таъмин аст, бо барқ ва обам таъмин мебошад. батареяшам часпондагӣ. оиди гармкунии ҳавлӣ умуман ташвиш накашед. дар ин ҷоам як роҳрав коридори калон аст. дуюму сеюм ҳуҷра. дуюм ҳуҷраи истихоматӣ. хона бе чизу чорааш фурӯхта мешавад дӯстони азиз. ҳама трезои хона жалюзи дорад. ин бошад сеюм ҳуҷра, ҳуҷраи хуб аст. ин бошад охирон, яъне чорум ҳуҷраи истихоматӣ. охирон ҳуҷраи ҳамин бино дӯстони азиз. чӣ хеле ки дидед, ин бино бениҳоят таъмири зебо дорад. ва дар ин ҷо тақхона ҳаст дӯстони азиз. дар тақхона бошад катёл кардагианд. ин аз рӯи ҳисоб мон агар гирем 5 ҳуҷраи истихоматӣ ва 1 ҳуҷраи дуюм бино. пад абой таъмир кардагӣ аст, чӣ хеле ки гуфтем. ин дӯстони азиз дуюм ҳуҷра. дар ин биноям отопление гузарондагиам. ин бошад ҳуҷраи иловагӣ ва чӣ хеле ки мебинед, биноям бо гӯшти пухта сохтагиам. дар ин ҷо ҳамом аст дӯстони азиз ва ҳамом чӣ хеле ки мешунавед, системаи вентилятсия дорад, термикс ҳам ҳаст. дар ин ҷо ҳоҷатхона. ин бошад анборхона дӯстони азиз. дар анборхона дар дарунаш боз як ҳуҷрачаи ёи расом аст. дар якум ошонаи бино 2 ҳуҷраи истихоматӣ, ҳоҷатхона ва ҳамом ва анборхона аст. мебуроем ба дуюм ошона.
дуюм ошона дар ин ҷо дар байн роҳ равасту боз ду ҳуҷраи дигар. ҳар дуи ин ҳуҷраҳои бениҳоят калон мебошад дӯстони азиз. ин бошад охирум, яъне ҳаштум ҳуҷраи истиқоматии ин бино трубои отопление. дар наздикии хона, дар назди бино дӯстони азиз масҷид аст. боз на он қадар дур масҷиди ҳазрати мавлоно мебошад. дар наздикиаш мактаб аст, мағозаҳо, раҳаш чӣ хеле дидед то ҳавлия ҳамаш битон кардагӣ маҳаллаи обод мебошад. ноҳияи шоҳмансури шаҳри душанбе маҳаллаи муғулон ҳуҷҷатош ҳаст. нархи ҳавлӣ бошад 1 миллиону 919 ҳазор сомонӣ, $180,000 боз савдо мешавад. рақамҳои соҳиби хона дар рӯи экран. аз номи канали Дом Тиҷей барои маълумоти бештар занг зада пурсон шавед ё ин ки боз хубтар мешавад омада аз пеши дида савдо кунед, чунки нархи хона барои харидорҳои аниқ савдо мешавад. ва дӯстони азиз, яке аз ҳуҷраҳои якум ошчонаи ин биноро шумо метавонед ба ошхона табдил тӣ. ба ҳамин навор мо ба анҷом мерасад. раҳмати калон ки моро то охира тамошо кардед. барои реклама ба рақамҳои 907 145515 танҳо дар WhatsApp ё ин ки Telegram муроҷиат кунед. то боздид, барори кор, худо нигаҳбон. ва дӯстони азиз, хона бо оби доимӣ таъмин мебошад. обаш аз дарёи Кофар ниҳон аст. бинед чӣ қадар фишораш баланд аст дӯстони азиз, аз ин ҳам баландтар аст. обаш доимӣ оби хуб дорад ва бо барқ ҳам таъмин аст. барқ шаҳрӣ мебошад дӯстони азиз.